Салом алейкум, бародаро, хуҳаро, апо, ҳамаи мухлисо. Салом алейкум ба ҳамаи подписчикои канали Тоҷи Гитара. Ина имрӯз муаллифи канал бо шумо дар тамос баромад. Аслан медонем, одатан анам ин гуна видеоҳо одати канали Тоҷи Гитара нест. Лекин имрӯз мо зарур донистем ки як ҳама хел навор эҷод кунему пешкаши шумо кунем, барое ки баъзе масъалаҳое ҳаст ки мо зарур донистем ки ҳатман аввалан бо подписчико, бо мухлисои канал маслиҳат кунем. аввал мухлисои азиз, сипосгузории худро ба шумо баён мекунам. ба шумо ташаккури зиёд, ҳазор раҳмати худо. шумо ҳастем ки канали мо вуҷуд дорад. шумо ҳастем ки кори канали мо пеш рафтеста. дастгирии шумо ҳаст ки байдои нав, сурудҳои нав эҷод мешаванд. шумо ҳастем ки муаллифи канали Тоҷи Гитара илҳом мегира. ай идеяҳое ки шумо дар комментарию, дар сообщению, дар муроҷиатҳо шумо метиҳед, ай ҳамо идеяҳо илҳом гирифта байдои нав, сурудҳои нав, мусиқии нави эҷодӣ пешкаши шумо мегардам. ба шумо ташаккури зиёд. акнун сабаби ба вуҷуд омадани ҳамин навори имрӯза. ягон бор ҳама хел навор кардагӣ мо нестем. лекин баъзе масъалаҳое пайдо шуд ки мо зарур донистем ки ҳатман бояд аввалан бо подписчико маслиҳат кунем, баъд ай натиҷаи ҳамин суҳбат ба ягон хулосае биёем. муҳтарам мухлисои азиз, як 2-3 моҳи охир мешавад ки зиёда аз қариб 100-200 нафар ҳаррӯза муроҷиат мекунанд, комментарий менависанд, мегӯянд ки ака байди шаршараборона бихон. шумо мухлисои азиз медонед ки канали Тоҷи Гитара канали авторские. фақат дар канал мо байдои эҷодие ки худмон навистему, эҷод кардему, хондем, ҳамо байдора ҷо мекунем. аслан аввалон немегуфтам, ҳатман мегуфтам ки не, ин байда мо хондан наметонем, аз сабабе ки байди эҷодии худ мо нест. лекин чӣ хеле ки гуфтам мухлисои азиз, канали Тоҷи Гитара канали мухлисае. вуҷуд доштани ҳамин канал сабабуш мухлисае ва ҳамаи хоҳиши мухлис барои мо қонунае. ҳамеша канали Тоҷи Гитара ҳаракат мекунад. вазифаи худаш медонад ки тамоми хоҳишҳои мухлиса ҳатмӣ ва зарур ба назар гирад. ва аз сабабе ки хоҳиши мухлисо зиёд шуд, мо наметонем дигар ҳамин иқдоми шуморо рад кунем. ва ҳар коре ки мо иқдом мегирем, пеш мебарем ва анҷом медиҳем, мо ҳатмӣ ва зарур медонем ки аввалан дар мадди аввал ҳатмӣ ва зарур бо шумо маслиҳат кунем, маслиҳати шуморо гирем, розигии шуморо гирем, баъд ҳамин корро пеш раванд. ин ҳама хел бародару хуҳарои азиз пешниҳод омад. махсус ай бародарои ғарибе ки дар ғарибияно ай ватан дуранд, ҳама хели хоҳишҳо бисёр шудестанд. якум, мухлисои азиз, шумо розӣ ҳастем ки ҳамин байди ғайри эҷодии канали Тоҷи Гитарара мо сабт кунему, ба навор гирему, дар канал ҷо кунем. як. хуб, агар аксарияти мухлисо розӣ бошану, масалан гӯянд ки ҳо бародар ҳатман хон, ҳамин байд писанди дилай хону, барои истироҳати мо, барои шодиву хурсандии мо ҳамин як каме заррае кӯмак мерасонад, мо дар ҳамин кор тайёрем. агар ки шумо розӣ бошен, як хоҳиш ай мухлисои азиз, мабодо гуфта намешавад, мумкин
кадоме аз шумо бо муаллифи ҳамин байт ё шинос ҳастем, ё ки ягон контактоша дорем, ё ки медонем ки ҳамон одам кияй, шумо метавонед ки ба мо камакак кӯмак расонед ки мо ба ҳамон одам дар тамос бароем, як маслиҳат кунем, як суҳбат кунем, розигӣ барои ҳамин хондани ҳамин байда ай ҳамун муаллифуш худаш гирем. сабаб дар чист? сабаби аввали эҳтироми ҳуқуқи муаллиф ай. мақсад ман намедонам ки пага ҳамун одам айма розӣ мешава намешава, гӯем ки писанд мебиёя намебиёя ба вай, намедонем ҳамин чиза. И якум. дуюмаш ки бо нашава ки фардо ягон гапу хабаре бароя ки масалан канали тоҷикгитара идеяи дигар каса гирифту байди дигар одама ғайри муаллифӣ байд эҷод карду хонд, ҳамин гапҳо дамо дар кор нест. хуб, лекин ма як тарафи дигар агар дида бароем, ҳамин байди шаршараборон ба дараҷаи байди аҷӯибу дилнишинае ки дигар и байда муаллифиам нагӯем, хато намекунем, и байди халқӣ шуд аллакай. бисёриё бародарое ки гитар менавозанд, бисёри ҳамин бародаро ҳамин байда хонданд ва ба фикрам ки имрӯз ягон проблема шудагӣ нест. ако чӣ хеле ки ман гуфтам, и эҳтироми муаллифа фақат аз рӯи эҳтирому қадр кардани меҳнати якдигар ман ҳамин чиза мехоҳам. ман бисёр хурсанд мешавам агар муаллифи ҳамин байт бо мо дар тамос бароя. бисёр хурсанд мешавам на фақат барои масалан иҷозат гирифтани хондани ҳамин байт, лекин ҳамчу ҳамкор, ҳамчу ҳамфикр, ҳамчу боз як рӯсҳо мегӯянд коллега шинос шавем. яке гуфта намешавад ягон байт ё ки ягон иқдом якҷоя ба тартиб мебиёрем, хай гуфта намешавад. ин сабаб вуҷуд дорад. ва муҳтарам муаллифи суруди шаршараборон, якум и бародар ки бовар кӯ ҳамин байди ту беҳад аҷӯиб байдае. мумкин ки дар ҳамин жанри гитараи кӯчагӣ дар тоҷикистон ҳамин байд дар ҷои якум бошад. беҳад байди хуб, беҳад байди зӯ, байди дилнишин, ба тамоми халқи тоҷик писанд. ман ҳам мухлиси ту. бародари азиз, ай подписчикои канали тоҷикгитар ҳам хел хоҳиш омадагия, бисёр хоҳишҳои зиёд шудагиянд. ҳам бисёр илтимос доранд ки акаам байда хон. ако албатта чени худат ма и байда албатта хонда наметавонам. И яқин. чени ту и байда хондан мумкин ки ҳичка натавонам. лекин то ҳамун ҳадде ки истеъдоду имконият моро лекин то ҳадде ки ҳамун истеъдод моро имконият метиҳад, мо ҳаракат мекунем ки ҳамин байда пешкаши мухлисо кунем. мо ҳамин байда хонданием. чӣ фикр доред дар ҳамин бора? ман хоҳиш мекунам, агар мабодо гуфта намеша ҳамин навора тамошо кардӣ, илтимос аст барои худо ҳамчу бародар, ҳамчу ҳамзабон, ҳамфикр, ҳамчу ҳамкор як дар тамос мебиромадӣ. ина канали мо дар ютуб тоҷикгитара, дар инстаграм тоҷикгитара. ягон комментае, ягон сообщение ё ки вомехӯрем, ягон хел як борак як маслиҳат кунем. масалан бо агар иҷозати худат бошад, бо барои мо кор беҳад ҳам сабуку ҳам хубу ҳам бо форамтар мешавад. ин хоҳиши худи ман нест, ин хоҳиши мухлисомай. хоҳиши мухлису подписчик медони худат
барои автори канал, барои муаллифи канал и албатта қонун ай. Ман ҳамин байда хонданиём. Муаллифи азиз, чӣ фикр доред ҳамин бора? Илтимос, агар ҳамин навора тамошо кардӣ, илтимос як дар тамос биро ё ягон видеообращение чизе ки боша, як суҳбат мекардем, беҳад хуб мешуд. Хайр, бо дар оянда кӣ медонад ки мумкин ҳамин навор сабаб мешававу барои мухлисои жанри тоҷик гитара, барои мухлисои жанри гитараи кӯчагӣ ба забони тоҷикӣ ягон суруди дар натиҷаи ҳамкорӣ пешниҳод мекунем. ҳай ба фикрам ки барои пешравии ҳам маву ҳам ту ин кормон фоида дораву зарар не. Ва мухлисои азиз, ба шумоам як ду муроҷиат мекунам. бисёр саволо мебиёянд, ака барои чӣ дар наворо дар байдои хондагӣ рута нишон наметиҳӣ? мухлисои азиз, баъзе сабабҳои мутаассифона вуҷуд доранд ки ҳангоми хондани суруд бо гитар айни ҳол ҳамин рума нишон додан дар омма наметавонам. дар ҳамин видео азбаske ки ғайри гитараву ғайри суруд ҳаст, ман ҳамин гуфти рӯсо рисковат карда як рума нишон додам. ана як муддати кӯтоҳай насиб боша. баъд якчанд муддат албатта ҳар касе ки ҳамин хоҳишманди дидани рӯи ҳамин сароянда боша, иншолло рума дар ҳамун ҳангоми сурудхонӣ мебинем насиб. лекин мутаассифона ҳозир наметавонам. дар ҳамин навор ина рума нишон додам, азбаски ғайри гитараву ғайри сурудай. ина пешкаши шумо, марҳамат. рӯи ман ягон тиллоӣ нест. манам марҳамат тамошо кунем. хоб, лекин айни ҳол чӣ хеле ки гуфтам, ҳамин ҳангоми хондани суруд мутаассифона нишон додан наметавонам. баъзе сабабҳо вуҷуд доранд. иншолло дар оянда ин камбутӣ ислоҳ мешавад. ман медонам ки яке аз сабабҳои мумкин ки ҳарчи зудтар пеш нарафтани канал ҳамин вуҷуд надоштани рӯи сарояндае. майли мо ай баҳри ҳамин чиз гузаштем. иншолло дар оянда худо хоҳад ҳамин рӯи май шумо гуфти гап. саломат бошем мухлисои азиз. ин масъала. дуюм, худо хоҳад хайр вақтҳои охир пеш мисол дар канал байдо тез ворид мешуданд. як ду се ҳафтаи охир масалан як навор фақат дар як ҳафта метавонем ворид кардан. инҷа камтар сабабҳои оилавиву сабабҳои кориву дигару дигар ҳастанд. ин камбутиам ислоҳ мешавад насиб бошад. камтар ҳамаи мо зиндагӣ дорем, ҳамаи мо кору бор дорем. шумоам бекор нестен. мухлисои азиз, насиб боша ҳамин камбутиам бартараф меша. худо хоҳад. ваъда метиҳем дар шумо ки ҳеҷ не дар як моҳ ақаллан 5-6 суруд вориди канал шавад. насиб иншолло. ина мегӯмтон ки ҳозир айни ҳол қариб 4-5 байт ҳам сабт шудагӣ, ҳам ба навор гирифтагӣ. некем ай баъзе сабабҳо, масалан аз норасоии вақт пеш аз ҳама, ҳамин байдо дар канал мутаассифона ҳарчи зудтар тез ворид намешаванд. узр, пеш аз ҳама узр. ва дар оянда ҳаракат мекунем ки ҳамин камбутиҳо ҳама тарафа пурра бартараф шавад. ҳамеша байдои хубу дилнишин пешкаши шумо шавад. боз дигар бо як бори дигар такрор мекунам мухлисои азиз ки
соҳиби ҳамин канал шумоен. муаллифи тоҷикгитара не, шумо соҳиби ҳамин канален. ин канал барои шумо ҳай, барои хурсандиву шодии шумо ин канал таъсис додагӣ шудагиай. барои ҳавай ман хоҳиш мекунам, ки ҳар иқдом, ҳар пешниҳод, ҳар идеяе ки дорен, илтимос аз шумо, илтимоси бародарона муроҷиат кунен, нависен, дар тамос бароен. ягон идеяи байди нав боша, суруди нав боша, ё ягон хоҳиш боша, мо ҳама вақт аз шумо интизорем. ҳар як иқдоме ки шумо дорен. биёед якҷоя ҳамкорӣ мекунем, мухлисои азиз. На фақат он чизе ки ман ба шумо пешниҳод мекунам. бигзор канали тоҷикгитара ба шумо байду наворе барора, ки ҳамчун фармуда бошад. заказ. гӯё ки шумо заказ кардену мо эҷод кардем. ман мехоҳам, ки шумо байдера гӯш кунем, ки хоҳиши дили худтон боша. аку то ҳадде ки истеъдод ба мо имконият дод, масалан мо ба шумо байдора пешниҳод кардем то ин қадар вақт, биёед минбаъд ҳамин хел мекунем. бигзор дар канал байдое вуҷуд дошта бошанд, ки хоҳиши худи шумо боша. мо барои ҳамин кор тайёрем. аллакай баъзе бародаро сухан кардан, хоҳиш кардан, масалан ака дар ҳамин мавзӯъ байт хон, ё ки фарз карем оиди ягон воқеа ё ки ягон мавриди зиндагӣ байд эҷод кун, барор гӯш кунем, роҳат кунем. то ҳадди имкон мо то чанқе ки истеъдод ба мо имконият метиҳад, мо ҳамин корҳоро пеш мебарем. аллакай якчанд байт эҷод шудагиам. барои ҳавай мо ҳамеша интизорем, дар тамосем. мухлисои азиз, боз як бори дигар ба шумо ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд, ҳазор раҳмати худо. худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша. шумо ҳастем, ки канал вуҷуд дора. биёед ҳамкорӣ мекунем. ва дар охир мегӯям, бародарои азиз, чӣ хеле ки пештар қайд кардам, аллакай як қариб чор навор аллакай тайёр ҳастанд. хоб, яке аз ҳамун байдое ки имрӯз пага насиб боша, ҳамин масъалаи загрузкаи видео ҳал шава дар ютуб, ҳамин байдо пешкаш шумо мегарда. и гӯем ки як анонс, премьера пешакӣ мегӯмтон. суруди таксист. як суруди эҷод шуд, ки таксист ном дора, махсус бахшида барои бародарое ки дар линия таксӣ мезананд. махсус барои ҳамон бародаро эҷод шудагиам. бигзор гӯш кунанд, роҳат кунанд, як кайфият баранд, як камтар худшона дар ҳамун байни мисрҳо ёванд. ман бисёр умедворам, ки ҳамин байт дар мухлисо писанд мебиёяд. рӯзҳои наздик иншоаллоҳ дар канал ҳамин байда интизор бошем. дар охир ташаккур, саломат бошед. раҳмат барои пуртоқатӣ, раҳмат барои дастгирӣ. пеш аз ҳама, мухлисои азиз, канали тоҷикгитара канали мухлисай, на ин ки канали муаллиф. боз як бори дигар мегӯм, барои ҳамкорӣ бо шумо мо тайёр. байдое ки мо эҷод мекунем барои хурсандию шодии шумо ҳай. бигзор байдои мо камеам бошад, як камакак дигаргуниву як хурсандиву шодиву дар зиндагии шумо ворид кунанд. иншоаллоҳ боварӣ дорам, ай дастгириётон маълум ай, ки
шумо ҳамеша бо муаллифи канали Тоҷик Гитара дар ҳамкорӣ ҳастем. салому дуруд ва сипос ба мухлисои азиз. иншоаллоҳ худо хоҳад бо дастгирии шумо мо бо пештар меравем. канали мо боз ҳам мухлисош зиёдтар мешавад. ҳазор раҳмати худо ба шумо. зинда бошед, ҳамеша шоду сарбаланд бошед. дар паноҳи аллоҳ худованд шуморо, оилотона, умуман тамоми миллати тоҷика ҳамеша нигаҳбон боша. бигзор ки ягон каси шумо, ягон кас аз хонаводаатон ягон вақт гирифтори ягон ранҷу дарду ғам нашавад. саломат бошед мухлисои азиз. ҳазор раҳмати худо ба шумо. зинда бошед.